милитсияи шаҳри Хуҷанд тасмим гирифтааст ки маркази маъмурии вилоятро аз талбандаҳои сохта ки аксаран бо вонамуд кардани маъюб ё фақиру бечора ба гадоӣ машғуланд тоза намояд. бо ҳамин мақсад нозирони минтақавии милитсия ҳамарӯза сафарбар карда мешаванд. роҳбарияти шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд мақсад дорад маркази маъмурии вилоятро аз афроди талбандаву садақаҷӯ ки сохтакорона худро фақиру бечора вонамуд намуда рӯзгори муфтхӯрона пеш мебаранд тоза намояд. ҳамчунин шахсони майзада ва беҷои зисти доимӣ ки зиндагии хиёбониро пеша намуда бо рафтор ва гашту гузори беадабона маданияти шаҳрдориро халалдор месозанд мавриди корбарӣ қарор мегиранд. дар ин самт нозирони минтақавии милитсия сафарбар шуданд. омиле ки милитсияи Хуҷандро имрӯз ба гузарондани чорабинии ҳуқуқӣ барои монеъ шудан ба фаъолияти садақаҷӯии афроди алоҳида водор намудааст, ин пайдо шудани шахсони майли талбандагӣ дошта дар ҷойҳои ҷамъиятӣ назди марказҳои савдою хизматрасонӣ аз ҳисоби сокинони маҳаллӣ мебошад ки роҳрав ва саҳни даромадгоҳи назди мағоза ва марказҳои савдоро барои гадоӣ мувофиқ ҳисобида худро муҳтоҷу бечора вонамуд менамоянд. тавре милитсия иттилоъ медиҳад раҳму дилсӯзии мардуми хайрхоҳ барои зиёд шудани шахсони садақаталаб мусоидат кардааст, дар ҳоле ки аксарияти онҳо тану ҷисми солим дошта метавонанд ба корҳои фоиданоки ҷамъиятӣ машғул шаванд. дар ҷараёни рейд мушоҳида мешуд ки аксаран занҳо талбандагиро пеша карданд. милитсия нафарони муайяншударо дар қайди профилактикӣ гузошта ба ғайр аз худи онҳо бо наздикону пайвандонашон чорабиниҳои маърифативу тарбиявӣ мегузаронанд то ин ки пеши роҳи шуғли номуносиб гирифта шавад. дар ҷараёни рейд ки ҳам шабона ва ҳам рӯзона доир гашт 20 нафар афроди талбанда ва 18 нафар афроди оворагарду беҷои зисти доимӣ ки дар ҳудуди гулгашти муҷассамаи ғалабаи мавзеи бозори Паншанбе тартиботи ҷамъиятиро халалдор мекарданд ба шӯъбаи милитсия дастрас карда шуданд. мақомоти милитсияи шаҳри Хуҷанд чорабиниҳоро дар ин самт идома хоҳад дод.